лайло духтараш ноҳидро барои соли нави таҳсил омода мекунад. ноҳид ҳам ки бесаброна шурӯи мактабро интизор буд, дар ҳаяҷон аст. ӯ аввалин бор бо муалlimу ҳамсабақони худ дар мактаби нав вомехӯрад. ноҳид аллакай синфи 2 шуд, аммо имсол бо хости падару модар мактабаш тағйир ёфт. ӯ акнун аз мактаби миёнаи оддӣ ба лицей меравад. лайло мегӯяд онҳо аз аввал мехостанд ноҳид дар мактаби типи нав ва беҳтар таҳсил кунад, аммо имкони молияшон камтар буд. хулоса омада будем ки имсол ҳам агар ба он мактаб равад, ғайр аз варзиш ба ягон забон омӯзӣ медиҳем. Вале ин лицейро имсол мо рафта дидем, дар он ҷо ҳам забон омӯзӣ аллакай аз синфҳои ибтидоӣ ба роҳ монда шуда буд, ҳам фанни математика ё риёзӣ аз синфи 1 то 6-8 соат дарс дода мешуд. барои ҳамин мо ба хулоса омадем ки ин барои мо беҳтар аст. мактаби нави ноҳид бо шартномаи ҳарсолаи худ аз мактаби қаблиаш фарқ мекунад, вале лайло мегӯяд низоми хуби тадрис ва шароити беҳтар аз бартариҳои ин мактаб аст. маъз андешаи ояндаи фарзанд лайлоро ҳам водор кард то бо харҷи каме бештар барояш мактаби беҳтар интихоб кунад. бо таваҷҷӯҳ ба афзоиши майли волидон ба мактабҳои шакли нав мисли гимназияву литсейҳо, таҳлилгарон мегӯянд мардум ҳоло бештар аз ҳар вақти дигар дарк кардаанд ки беҳтарин сармоя ин маблағгузорӣ ба таҳсили фарзанд аст. волидон аксаран мехоҳанд барои таҳсили фарзандонашон мактаберо интихоб кунанд ки имконияти фаровон дорад, аммо албатта на ҳама тавони амалӣ кардани ин хоҳиши худро дорад. хай ин ба шароити оила нигоҳ мекунанд ҳар як кас. хай аз ҷиҳати иқтисодии зиндагӣ мисол мегирам, ҳар кас ба литсейҳою гимназияҳо бурдан наметавонанд. ба ҳар ҳолам бо дар мактабҳо ҳам падару модарое ҳастанд ки кӯшиш мекунанд, лекин дар мактабҳои оддӣ ҳам падару маълимони пуртаҷриба, маълимони басавод ҳастанд. роҳат набиева ки имсол барои бори аввал набираашро ба мактаб меорад ва барои ӯ мактаби оддии миёнаро интихоб кардааст, мегӯяд агар кас тавонад дар замири тифл муҳаббат ва таҳсилу омӯзишро бедор кунад, фарзанд дар мактаби дурдасти деҳ низ олиму доно мешавад. дар давраҳои пеш медонам ки ҳама падару модар фарзандашро ба мактаби наздики худаш месупурид, лекин аз ҳамун мактабҳоям чихеле ки ҳозир худи президентамо мегӯяд, президентам мебарояд, духтурам мебарояд, омӯзгор мебарояд. лекин ҳозир бисёр падару модар мехоҳад ки фарзандаш бо зиёдтар дониш гирад, ба мактабҳои дур бошидам барои беҳбудии фарзанди худаш ҳаракат мекунад. дар маҷмӯъ дар тоҷикистон 3800 мактаби таҳсилоти ҳамагонӣ ҳам хусусӣ ва ҳам давлатӣ фаъолият мекунад. теъдоди гимназияҳо ба 73 ва литсейҳо ба беш аз 60 адад баробар аст. имсол барои бори аввал беш аз 200 000 кӯдак дар кишвар ба синфи 1 қадам мегузорад. нархи яксолаи таҳсил дар мактабҳои типи нав аз 400 сомонӣ шурӯъ шуда то ба 5 و 10 000 сомонӣ мерасад.